25 июн сафари кореи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Дарвоз идома ёфт. роҳи мошингарди қитъаи қалъаи Хумб Ванҷ то дарвозаи Рӯшон аввалин, муҳимтарин ва бузургтарин иншоот буд ки бо иштироки роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин ноҳия мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. роҳи мошингард моро мебарад то мулки Чин. коворуони мо дар ин роҳ ҳамчу анбоз омадааст. мухтасар ин роҳи ваҳдат ҳамчу роҳи бахти мо чун тулӯи офтобе шӯълапардоз омадааст. эй чеҳраи пурзиёи миллат хуш бош, шоистатарин бақои миллат хуш бош. дар роҳи мурод бо шумоем шумо, эй раҳбари раҳкушои миллат хуш бош. хуш омадед пешвои муаззами миллат ба дарвозаи тинои Бадахшон. ба истифода супоридани роҳ бо кушодани нақби мошингузар дар вазъият ва рӯҳияи идона сурат гирифт. дарозаи нақби мошингузар 3400 метр буда бо баландии 6 метру 90 сантиметр ва паҳноии 8 метр бунёд шудааст. иншоот бо ҷалби роҳсозони дохилу хориҷ бо риояи стандартҳои сатҳи баланд сохта шуда қисми бештари маҳсулоти истифодашуда истеҳсоли Тоҷикистон аст. тамоми масолеҳҳои дар сохтмони роҳ истифодашаванда қабл аз истифода аз санҷиши озмоишгоҳ гузаронида мешаванд. сифати онҳо муайян карда шуда дар ҳолати ҷавобгӯ будан ба меъёрҳои роҳсозӣ баъдан дар сохтмони роҳ истифода бурда мешаванд. масолеҳҳои сохтмонӣ бояд дорои хусусиятҳои хоси механикӣ бошанд ки қобилияти устуворӣ ва борбардори воситаҳои нақлиёти гаронвазнро дар тағйирёбии иқлим яъне гармию сардии ҳаво таъмин намоянд. масири қидаи қалъаи Хумб Ванҷ то дарвозаи Рӯшон роҳи аз ҳама душворгузар дар миқёси ҷумҳурӣ буд ва талаботу хароҷоти таҷдиду навсозӣ ва нигоҳубинии он бо гузашти ҳар сол бештар мешуд. ин роҳ пойтахти Тоҷикистон, шаҳри Душанберо бо маркази маъмурии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва Тоҷикистонро бо кишвари Чин пайваст мекунад. бо назардошти он ки ин шоҳроҳ аҳамияти иқтисодӣ ва байналмилалӣ дорад, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон моҳи сентябри соли 2021 барои бунёду навсозии он санги асос гузошта буданд. тӯли ин қитъаи шоҳроҳ ки ҳудуди ноҳияҳои Дарвозу Ванҷро убур мекунад 109 километрро ташкил намуда, бунёди ду нақби мошингузар бо дарозии умумии 5200 метр ин масофаро ба 92,5 километр баробар намуд ки аз масофаи қаблӣ 16,5 километр кам мебошад. дар ҳақиқат ин рӯзҳоро кили мардими Дарвози Бадахшон орзу доштанд. агар шахсе ки бо чашм ба наздик биёяд бибинад, баъд ба қадри қимату меҳнату дастгирии ҷаноби олӣ пешвои маъзами миллат мерасад. намедонам кадом суханҳои дигара бар забон гирам ки ман миннатдории худро ба ин пешвои маъзами миллат расонам. хурсандии мо ҳадду канор надорад. ҳамеша дар забонамон номи ин шахс аст. хушомадан ҳар қадамашон нури дида тоҷи сар аст. муҳимтар аз ҳама ин аст ки гузаштан аз ҳамин қитъаи роҳ дар гузашта 4,5 соат вақти мусофиронро мегирифт. ҳоло бошад бо навшавии он ва бунёди ду нақб ин масофа камтар аз 2 соат тай мешавад. барои мардуми Тоҷикистон рӯзи фаромӯшнашаванда ба ҳисоб меравад, бахусус барои мардуми Бадахшон, чунки пеш вақт ин мардум бо як роҳи валангору пурпечитобе ки азиятҳои машаққатҳои зиёдро ба миён меовард, имрӯз ба як гулистон табдил дода шуд ва мардум метавонанд бемалол аз маркази Бадахшон то ба пойтахт ва аз пойтахт то ба маркази Бадахшон рафта расанд. дӯстию рафоқат боз дар ин ҷо мустаҳкам шуда истодааст. мо аз дераи ҷор ба Керун дар 45 то 50 дақиқара мерафтем. ҳозир бошад дар муддати 10 дақиқа мо дар Керун мерасем. зимни шиносоӣ бо корҳои иҷрошуда ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки меъёрҳо ва қоидаҳои сохтмонӣ ба дараҷаи сеюми техникии роҳҳо дохил шуда, паҳноии стандартии он ба 12 метр баробар аст. бунёди 15 пули мошингузар бо дарозии 633 метр, 5 долони зидди тармавӣ бо дарозии 500 метр, 12900 метри тӯлонӣ деворҳои оҳанӣ, бетонӣ ва сангӣ, инчунин 200 метр қубурҳои обгузари қутрашон гуногун ба лоиҳаи сохтмони роҳ дохил мешаванд. бо сифат ва ҷавоб
ҷавобгӯи талабот бунёд шудани иншооти мазкур хатари селу обхезӣ ва тармаву резиши сангро бартараф хоҳад кард. ҳоло имкон аст ки ҳаракат дар ин масир дар ҳама фасли сол бидуни эҳсоси хатар сурат гирад. ҳолати хуби ин масир ба сарфаи вақту сӯзишворӣ низ асоси воқеӣ гузошт. таҷдиду азнавсозӣ гардидани шоҳроҳи аср душанбе кулма ки айни замон қисм ба қисм амалӣ шуда истодааст, ба таври дигар гӯем ин як сармоягузории миллати мо барои ояндаи дурахшони кишварамон мебошад ва метавонад кишварамонро аз бунбасти коммуникатсионӣ раҳоӣ бахшад ва заминае барои рушди сайёҳӣ ва расидан ба саноатикунонӣ бо суръати кишварамон шароити мусоиде фароҳам биёварад. чароғҳои роҳ ки тавассути панелҳои офтобӣ дар ҳудуди 14 деҳаи ноҳияи Дарвоз равшан мешавад, шабонгаҳ намои дигаре дорад. тадбири ободонӣ дар қисми шоҳроҳи Куллоб, Хоруғ, Кулма, Чин аз маркази ноҳияи Дарвоз то дарвозаи Рӯшон дар заминаи талошҳои ҳамешагии роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои раҳоӣ аз бунбасти коммуникатсионӣ бо иштироки муҳандисону роҳсозони дорои таҷриба ва тахассуси баланд амалӣ карда шуд ки аксари онҳо мутахассисони маҳаллӣ ҳастанд. пас аз боздид ва шиносоӣ бо сифати корҳои сохтмонии пешвои миллат, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нақши муҳандисону роҳсозонро дар татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегӣ раҳоӣ аз бунбасти коммуникатсионӣ назаррас арзёбӣ намуда таъкид доштанд ки омӯзиш ва таҷрибаи онҳо ояндаи наздик дар бунёди роҳи Хоруғ, Кулма, Чин ҳам истифода хоҳад шуд.